در سوپرلیگای فوتزالی تاجیکستان امروز در بازی سیوم دسته‌های استقلال دوشنبه و سوروکمپانیا باز هم از شهر دوشنبه به مسافه هم میآیند. جای یادآوری است که در دو بازی اول هرچند دسته استقلال قهرمانی فعلی مسابقه مقابلیت ارزنده نشان داد، اما سوروکمپانیا دست بالا بود و توانست در سلسله با حساب 2-0 پیشرفت شود. و اکنون امروز بازی سیومی حل کننده خواهد بود برای هر دو جانب و در صورت کامیابی سوروکمپانیا آنها قبل از مهلت چمپیون میشن، ولی در صورت کامیابی استقلال این سلسله ادامه می‌یابد و پگاه حلقه ما و شما را بازی چهارم انتظار است. دوستان گرامی، قبل از آغاز این رقابت سرود ملی تاجیکستان صدا می‌دهد، بیاید به آن گوش اندازیم، بعداً گزارش مستقیم خود را دوام می‌دهیم. اینک دوستان گرامی، سرود ملی تاجیکستان در کاخ المپ طنین انداز گردید و فرصتی آن رسیده است که بازیگران با همدیگر دست فشاری کنند و بعد از چند لحظه دیگر باز هم آمادگی خود را به نقطه نهایی رسانند تا اینکه در بازی فینالی ما اشتراکی آنها را ببینیم. جای یادآوری است که در بازی یکم با اشتراک این دو تیم که خیلی جالب و دیدنی بود و در نهایت کار در دقیقه آخر در دقیقه 39 وقت گل زد سوروکمپانیا، دلشاد سلاموف هم دستایش را به پیش برآورد، آنها توانستند پیروزی را نگاه دارند. بازی دوم در وقت اساسی غالب را معین نکرد، کار با زمان اضافی کشیده شد و در حال در زمان اضافی فوتزال بازانی دسته استقلال توانستند کامیاب شوند، در عموم 5-2 غلبه کردند. خب سربانهای هر دسته در نزد گروه داورانی رقابت امروز قرار دارند و جای یادآوری است که رفتی بازی امروزه را سرداور سفرعلی محمدعلی زوده حکمی میکند، با او کامران خیرالله زوده و شوکت نصراللهیف کمک میکنند. باعثی سونیا سنج در بازی امروزه سعید تبارов کار میکنند. خب هیئت دسته استقلال پنجگانه اول عبارت از بازیگران زیرین است: کاپیتان دسته و همزمان دروازه‌بان رقم 22 فیروز بکمرادов، رقم 14 رستم حمیدов، رقم 8 عبدالقیوم عمرов، رقم 2 روشن ораз محمدов و رقم 88 محمد شریفов. سرمربی دسته الکساندر زابیرادзе از کشور گرجستان.
дар бозии имрӯза дар ҳайати сорокампания дар панҷгонаи аввал бозигарони зерин вориди майдон шуданд. рақами 1 дарвозабон Саид Торобидӣ, рақами 99 Дилшод Саломов, рақами 20 Идрис Ёров, рақами 9 Файзали Сардоров, рақами 14 Ҳюго Кардозо. сармураббии даста Пайрав Воҳидов. Александр Забирадзе мавсими гузашта ҳамроҳи Истиқлол қаҳрамон шуд. тавонист бори аввал ин тимро дар Суперлигаи кишвар ба беҳтарин даста табдил диҳад. албатта бошгоҳи футзали Истиқлол дар қиёс бо дастаи футболӣ бисёр хубу боварибахш дар мавсими гузашта дар финал дида шуд. муқобили Сорокампания онҳо тавонистанд 3-2 дар силсилаи бозиҳои бисёр тӯлонӣ ва драматикӣ пирӯз шаванд ва қаҳрамониро ба даст доранд. аммо пирӯзӣ дар ин мавсим муҳимият ва вижагиҳои худро дорад. дӯстони гиромӣ, зеро дастае ки ғолиб мешавад дар Суперлигаи Тоҷикистон дар мавсими 2024-25 ки бори аввал ба ҳамин тартиб рақобатҳо сурат гирифт, имкон пайдо мекунад то кишвари моро дар мусобиқаи Лигаи Чемпионҳои Осиё ёни бошгоҳҳо ва ҳамчунин мусобиқаи Роҳи Абрешим бо иштироки бошгоҳҳои футзалии минтақаи Осиёи марказӣ намояндагӣ кунад. аз ин рӯ рақобат хело ҳассос ва ҷолибу муҳим аст, махсусан ин бозӣ, чунки дар силсила тавре болотар гуфтем Истиқлол ҳоло қафо мемонад 2-0. инак садои шаки довар баланд шуд ва бозӣ оғоз мешавад. дӯстони гиромӣ, партофти тӯб ба хатти ҳамла, дарвозабон Фирӯзбек Муродов ин ҳолатро тавонист бартараф кунад. хуб, дар мавриди бозии дуюм бо иштироки Истиқлол ва Соро мехостам каме муфассалтар ҳарф занем. хуб, корти зард дар дасти довар ва ба Дилшод Саломов. дар ҳолати қаблӣ корти зард нишон дода шуд барои қоидавайронкуние ки дошт. бо даст бозӣ кард. бале, вақте аз ҷои худ ҷаҳид мо дидем ки ба тӯб расида натавонист ва тӯб ба дасти ӯ расида аз майдон берун шуд. пас зарба ва тавре мо мебинем инҷо каме баландтар меравад. тӯб баъд аз зарбае ки Муҳаммад Шарипов дошт. дар бозии дуюм Идрис Ёров аввалин шуда гол зад аз ҳайати Сорокампания онҳоро ба пеш баровард, аммо ҳамагӣ баъд аз 1 дақиқа Абдуқаюм Умаров ҳисобро баробар кард. сипас Абдуқаюм Умаров дар дақиқаи 37 Истиқлолро ба пеш баровард. дар сонияҳои поёнии рақобат дар дақиқаи 40 бошад Файзали Сардоров баробариро ба вуҷуд овард. дастаҳо чанд муддате вақт доштанд барои омода шудан ба дақиқаҳои иловагӣ ва тавре мо дар ҷараёни он дидем дарҳол бо шурӯи замони изофии якум Самандар Ризомов Сорокампанияро ба пеш баровард. баъд аз он Файзали Сардоров гол зад ки дар воқеъ дар ҳамон бозӣ беҳтарин бозигари рақобат шуд ва ҳамзамон албатта Ҳюго Альвес Кардозо голи панҷумро ба ҳадаф расонд. ман бозии Истиқлол дар замони изофӣ он қадар хубу боварибахш набуд. зарбаи задаи Дилшод Саломовро мо дидем инҷо каме баландтар. талошҳои аввалин аз сӯи бозигарони ҳар даста то ҳамин лаҳза ягон натиҷа намедиҳад ва якаме бебандуборӣ, якаме гӯем нофаҳмӣ байни футболбозони ҳар даста дида мешавад. аммо бо гузашти вақт ҳатман мутмаин ҳастем ки дӯстони гиромӣ ин ду бошгоҳи футзали кишвар ки ҳам аз дидгоҳи зарфиятҳои
кадриву имконоти дигар хело қавӣ ҳастанд, метавонанд бозии бисёр арзанда ва зеборо пешниҳодӣ бокунанд. тавре мебинед ту бо расиш ба Ҳюго Кардоза аз майдон берун шуд. дар авзонаи гузариши зимистона ҳайати худро сурокомпания тавонист бо бозигарони бисёр хуби хуриҷӣ мукаммал кунад ва яке аз онҳое ки омад ва кӯмаки хуб расонд ба даста ин Ҳюго Алвес Кардозо буд, бозигари бразилӣ. дар ин баробар албатта нақши дарвозабони легионер аз ҷумҳурии исломии Эронро ҳам бояд фаромӯш накунем ки чӣ қадар таҷрибаи калон дорад ва чӣ қадар бозиҳои хуб нишон дод. иштибоҳи бозигарони Истиқлол, инҷо Муҳаммад Шарипов натавонист тӯбро қабул кунад ба дастпаси ҳамдастааш ва зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи сурокомпания аст. фурсат пайдо мешавад. Инҷо зарбаи задаи Ҳюго Кардоза бартараф шуд. бубинед дар ҳамон ҳолати мушкил чӣ гуна аз вазъият берун баромад ӯ. вале пеши роҳи зарба гирифта шуд ва имконият ҳам набуд барои оне ки тӯб ба дарвоза равад. фурсати бисёр хуб акнун барои дастаи Истиқлол пайдо мешавад. тӯбрабоии Муҳаммад Шарипов ва зарбаи охир ҳам маҳз аз сӯи ӯ. дастпаровони Пайрав Воҳидов дар мавсимҳои қаблӣ дар мусобиқаи Суперлигаи кишвар борҳо тавонистанд унвони қаҳрамониро ба даст оранд ва баъд аз он шикасте ки мавсими гузашта буд, ин тим ҳоло дигарбора талош дорад то унвони қаҳрамониро ба худ баргардонад. сӯи дигар Истиқлол барои ҳифз ва ё нигаҳдории унвони қаҳрамонии худ ҳатман мубориза мебарад. зери роҳбари Александр Забирадзе ин тим хело пешравиҳои назаррас дошт давоми 2 соли охир ва воқеан ҳам мо дидем ки Истиқлол ба як дастае табдил ёфт ки метавонад бо сурокомпания мубориза барад, рақобат нишон диҳад. ту бо расиш ба бозигари дастаи Истиқлол аз майдон берун шуд. дар ҳолати қаблӣ ба Абдуқаюм Умаров тӯб расид. ҳар қадар рақобатпазирии дастаҳо зиёд шавад, ҳамон қадар ҷолибият дар мусобиқа ҳам афзун мегардад. солҳои қаблӣ ҳам аслан мо маъмулан медидем ки ду даста барои қаҳрамонӣ дар Суперлигаи кишвар талош мекарданд ва бештар ин дастаҳои сурокомпанияву Сипар аз шаҳри Хуҷанд буданд. сурокомпания аз Душанбе ва Сипар аз Хуҷанд. аммо баъдан Сипар як муддат аз фаъолият боз монд. ин тим аз нав эҳё шуд ҳамин мавсим ва иштироки бисёр арзанда дошт. аллакай онҳо дар силсилаи рақобатҳо баҳри ба даст овардани ҷои сеюм дар баробари Амонатбонк комёб шуданд. дар ҳайати сурокомпания тавре мо шумо дида истодем чаҳоргонаи дуюм ба майдон баромад. Самандар Ризомов рақами 17, Муҳаммад Раҷабов рақами 7, Лукас Наказато рақами 75 ва Густаво да Силва рақами 5. босам ду легионери дигар аз кишвари Бразилия ки ба майдон мебароянд. хело кӯмаки зарурӣ ба даста расонида метавонанд. дар майдон ҳамчунин мо Фирӯз Санговро ҳам дида истодем рақами 11. дар дастаи Истиқлол ҳам инҷо акнун ҳайати омехта аст. баъзе аз бозигарони чаҳоргонаи дуюм вориди майдон шуданд, аз ҷумла Насратшоҳ Исмоилов рақами 5 ин лаҳзаҳо дар майдон аст.
ضربه کنجی با فایده استقلال. توپ در میدان اینجا نگاه داشته می شود و داور صدای که خود را بلند میکند. حالا حسابی گرفته رستم حمیدов جدی نیست، او باز میتواند رقابت را دوام دهد. و لحظه که رستم حمیدов آسیب گرفت برای ما نشان میدهند بعد از برخورد با لوکاس ناکازاتو. قایده بازیرونش دست میگوید داور بازی رو دوام دادن ممکن و فرصتی خوب بود اما استقلال امکانیت رو از دست داد. در حال هجوم جوابی و کمی سر و سیمه می شود در همین لحظه ها. بازیگری رقمی 17 سمندر ایزوموف همدستش در کنار دیگر آزاد بود ولی سمندر خواست باز هم موقعیتی بهتر رو پیدا کند و بعدا پس یاد. اینجا اکنون قایده ویرون کنید داخل از سوی نصرتشو اسماعیلوف. صحنه تکراری برخوردی آنها در مرکز بار دیگر برای ما نشان داده شد. فیروزبek مرادov پس به کناری چپ ادامه تلاش‌های بازیگران دسته استقلال رو می‌بینیم. رستم حمیدов و خود در این حالت ضربه می‌زند اما توپ با رسیدگی به فیروز سنگوف از میدان بیرون برآمد. دیگر بار توپ رو از کنار باز به مرکز آوردن بازیگران دسته استقلال. اینجا برخوردی بسیار جدی و رفتی بازی را داور منع میکند. گوستاو خطا کرد، اشتباه خود را در حال درک نمود بازیگری برزیلی و ما شما صحنه تکراری رو میبینیم که چگونه ضد محمد شریفوف او قاعده بازی را ویران میکند. خب نکروزیدیف از میانی بازیگران چهارگانه دومی دسته استقلال این لحظه ها در میدان است. پدر محمد شریفوف را برای ما و شما این لحظه ها نشان میدهند. در گذشته یکی از بهترین بازیگران در رشته فوتزال در کشور بود و عضو تیم ملی کشور هم بود میرعلی شریفوف. جای یادآوری است که خود محمد چند سال در هیئت دسته سرو کمپانی هم بازی کرده است و اینک شرفی دسته استقلال را اکنون دو موسم می شود که دفاع میکند. ضربه اجرا شد اما دیوار دفاعی آن را برگرداند. بازیگر دوم که در اول چنین نمود که از همدسته‌اش کمی دورتر است ولی زود نزدیک آمد و در نتیجه نفر دومی دیوار دفاعی دسته سرو کمپانی در لحظه قبلی پیشروی ضربه را گرفت.
ба бозӣ дароварда шуд. зарбаи бисёр хатарнок буд дар лаҳзаи қаблӣ аз сӯи Равшанур аз Муҳаммадов, аммо он ҳолат боз ҳам бартараф мешавад. як бори дигар биёед бубинем. шояд бозигарони дастаи Соро дар лаҳзаи қаблӣ интизор набуданд ки ҳамин гуна зарба иҷро мешавад сӯи дарвозаи онҳо. Идрисёров партофтиу ва фурсати бисёр хуб барои Соро компания. дар ин ҳолат тавре мо шумо мебинем Файзали Сардоров имкон намедиҳад ки тӯб ба замин бархӯрад ва дарҳол сӯи дарвоза бо як зарбаи қавӣ тӯбро равон кард. инҷо тавре мо шумо дида истодаем. дӯстони гиромӣ, бозам қоида вайронкунӣ ба миён меояд. шумораи қоида вайронкуниҳо то рафт зиёд шуда истодааст. ин танҳо дақиқаи ҳафтуми бозӣ ва боз як бори дигар доварон рафти бозиро манъ мекунанд. инҷо ҳарчанд норозӣ аст Ҳюго Альвес Кардозо, аммо ҳаракати зиёдатӣ бо даст аз сӯи ӯ дида шуд ва боз як қоида вайронкунии дигари бозигарони Соро компания ба ин тартиб сабт мешавад. бале, худатон ҳам дидед бо дасти чапаш дар ҳамон лаҳза чӣ гуна ба рӯи бозигари ҳариф бархӯрд Ҳюго Альвес Кардозо. Файзали Сардоров пас ба марказ. инҷо боз ҳам тӯб ба ӯ бар мегардад. Файзали ҳаракатҳои инфиродӣ бисёр хуб аст ӯ ва баъдан пасе ки дод, аммо бубинед ки Фирӯзбек Муродов ин маротиб ҳангоми баромадан аз мавқеи худ чандон бо диққат набуд ва тӯб аз паҳлӯи ӯ гузашт. агар хато накунам ҳолате буд ки дар сурати идомаи талошҳои Дилшод Саломов метавонист шонси беҳтарин пайдо шавад. Идрисёров хато мекунад. аз дасти футболбози ҳариф дошта бевосита ба замин афтонд Идрисёров ва корти зард дар даст дорад довар. ҳоло ҳатман корти зардро ба Идрисёров нишон медиҳад. бо вуҷуди оне ки Файзали Сардоров ҳолатҳои дигари қоида вайронкунии қаблиро аз сӯи ҳариф ёдовар мешавад, аммо довар маҳз ҳолати мушаххаси мазкурро ба эътибор гирифту ба Идрисёров корти зард нишон дод. хуб, аллакай ду корти зард шуд ба бозигарони дастаи Соро компания дар рафти дидори имрӯза. Файзали Сардоров дар тӯбрабоӣ фаъол буд ва гузариши бисёр хуби ӯ. бубинед чӣ гуна фаъол буд ҳамин бозигар ва идомаи ҳуҷум ҳам инҷо дида мешавад. қоида вайронкунии бисёр дағал, корти зард акнун ба бозигари дастаи Истиқлол. ҳассосияти бозии имрӯзаро албатта мо мефаҳмем дӯстони гиромӣ, аммо бозигарон бояд бо эҳтиёт бошанд, чунки аз эҳтимол дур нест ки кортҳои сурх ҳам ба миён ояд дар рафти бозӣ. Шавкат Ҳалимов корти зард мегирад ва ӯ хатои худро хело хуб дарк карда истодааст. аз бозигари ҳариф Ҳюго Кардозо узр пурсид, аммо танҳо бо узр пурсидан дар ин гуна мавридҳо раҳоӣ намеёбад бозигар. ва дар ҳол доварам ки дар назди ӯ чунин ҳолат ба миён омад, корти зардро аз ҷайби худ берун кард. иҷозат дода шуд дар ин гуна вазъиятҳои стандартӣ. албатта омодагии бисёр хуб ва таркиббороиҳо нақш мебозанд, аммо бевосита мо зарбаро аз сӯи Идрисёров дидем.
Файзали тубро аз худ дуртар кард ва баъдан Равшанур аз Муҳаммадов тубро зада аз майдон берун баровард. зарбаи навбатии тавре мо мебинем натиҷа намедиҳад. Шавкат Ҳалимов зарбаи ӯ бартараф мешавад. туп дар майдон нигоҳ дошта шуд. Акнун Фирӯзбек Муродов ба ҳамлаи мазкур ҳамроҳ шуда истодааст. Шавкат Ҳалимов ирсоли туп ба сӯи ӯ. дар ҳайати дастаи Истиқлол ҳам ин лаҳзаҳо тавре мо мебинем легионери ин даста ки аз кишвари Бразилия аст ба майдон баромадааст. мо бархурди навбатиро дидем ки бозигарони ҳарду даста осеб гирифтанд. ин маротиб ба фикрам бидуни кӯмаки тиббӣ намешавад ва воқеан ҳам табибони ҳарду даста вориди майдон шуданд. Матеус Соуза Диас бозигари рақами 99 ба майдон баромад. аммо агар аз нигоҳи бозиҳое ки қаблан ӯ дошт дар рафти мавсим баҳо диҳем, махсусан бозиҳое ки дар даври нимниҳоӣ буд, сӯи ин бозигар хулоса кардан мумкин аст ки андаке дар мавриди гӯем затту сифат ва касбияти ӯ саволҳо пайдо мешаванд. то дараҷае ки дар кор аст баъзан вақт ҳунарнамои хуби ин бозигарро мо надидем. ҷои ёдоварист ки дастаҳои Истиқлол ва Соро компания дар марҳилаи умумии мусобиқа имсол ду бор бо ҳам рӯбарӯ шуда буданд. бозии якум ба фоидаи дастаи Истиқлол ҷамъбаст шуд 3-0 дар сафар. онҳо дар майдони хонагии Соро компания тавонистанд ғалабаро ба даст оранд. вале дар бозии дуюм дар марҳилаи дуюм дар хонаи Истиқлол Соро компания 2-0 ғалаба кард. Кардозо Ҳюго Альвес ва Нуриддин Ҷабборов голҳоро ба ҳадаф расонданд. Муҳаммад Шарипов як илоҷ карда ба ҳар ҳол аз вазъияти мушкил бо кӯмаки ҳамдастааш берун баромад. фишор зиёд буд аз сӯи бозигари ҳариф ва муроқибати як ба яки бозигари Соро компания дар ҳамон ҳолат таъсири худро расонд. Самандар Изомов паси мушкили ҳамдастаашро қабул кард. акнун бозигарони Соро компания барои роҳандозии ҳамлаи нав тайёрӣ мебинанд. ва бубинед пайваста як бозигари озоди онҳо дар марказ пайдо шуда истодааст. Самандар Изомов кӯмак мекунад ба ҳамдастааш ҷиҳати роҳандозии ҳамлаи нав. аммо фишори бозигарони Истиқлол акнун боис бар он шуд ки туп аз майдон берун бароварда шавад аз сӯи Наказато. зери фишор ин бозигари ҷавони бразилӣ маҷбур шуд хато кунад. дар ҳол дар ду маврид албатта пайдар ҳам партофту аз сӯи Абдуқаюм Умаров буд, аммо ҳарду ҳам бенатиҷа.
имконияти навбатӣ ва зарбаи бисёр хуб, аммо кунҷи наздики дарвозаро дифоъ карда тавонист Фирӯз Бекмуродов. баъзан вақт дар футзал албатта зарбаҳои ногаҳони сӯи дарвоза сурат мегирад. барои дарвозабонҳо бениҳоят мушкил аст баргардондани онҳо. Раҷабов дар ҳолати қаблӣ имконияти хубе дошт, аммо зарбаи задаи ӯро дифоъгари дастаи Истиқлол бартараф кард. аммо худи ҳаракатҳо ва гузариши Раҷабов дар ҳамон лаҳза бисёр ҷолибу диданӣ буд. Абдуқаим Умаров барои роҳандозии ҳамлаи навбатӣ боз ҳам Фирӯз Бекмуродов кӯмак мекунад. Умаров ва зарбаи ӯ бубинед дар ин ҳолат ба чӣ тартибе иҷро шуд. росуи дарвоза набуд, аммо бидуни гӯем садгузории бозигари ҳариф ба ӯ муяссар шуд ки зарбаро равон кунад. ҷои ёдоварист ки дар бозии якум дар силсилаи финалӣ аз сайти Соро компания ду бозигар Бахтиёр Солиев ва Нуриддин Ҷабборов бо гирифтани корти сурх хориҷ карда шуда буданд. дар навбати худ аз сайти Истиқлол Раҳмоналӣ Шарипов корти сурх гирифта буд. умуман дар рафти мавсими кунунӣ баъзе мушкилиҳои кадрӣ барои дастаи Истиқлол буд, аз ҷумла Комрон Алиев ки қаблан осеб гирифт то кунун ҳоло ба пуррагӣ омода нашудааст. яке аз бозигарони бисёр хуби Истиқлол дар мавсими гузашта маҳз Комрон Алиев буд. фурсат пайдо мешавад, аммо зарбаи задаи Ҳюго Кардозо бартараф шуд ва баъдан боз ҳам Файзалӣ кӯшиш кард як зарбаи дигар занад, аммо пешроҳи ин зарба ҳам гирифта шуд. ҳасосият дар авҷи аъло аст. бозигарони ҳар ду даста хеле хуб дарк мекунанд муҳимияти рақобати имрӯзаро. нокомии Истиқлол маънои онро хоҳад дошт ки онҳо мавсимро бо ҳамин ҷанбаст мекунанд ва унвони қаҳрамонии худро дифоъ карда наметавонанд. шикасти Соро компания дар ин бозӣ бошад ҳисобро дар силсила 1-2 хоҳад кард ва инҷо зарбаи бисёр ҳам хатарнок буд, аммо тавре мо шумо дидем Саид Туробидӣ тавонист ин зарбаи задаи Насратшоҳ Исмоиловро баргардонад. бисёр хуб Насратшоҳ тавассути канори рост ба пуррагӣ ҳаракат карду баъдан зарба зад. фурсати навбатӣ инҷо зарбаи қавитарини иҷро кардаи бозигари Истиқлол бартараф карда мешавад. аут ба фоидаи Истиқлол аст. маълум мешавад ки аз Дилшод Саломов тӯб майдонро тарк кард. фурсат ҳаст барои зарбазанӣ ва Некрӯз Идиев инҷо талош мекунад, аммо пешироҳи ин зарба ҳам гирифта шуд. яке аз бозигароне ки дар рафти ин мавсим хело дурахшиши хубе дошт дар ҳайати Истиқлол маҳз Некрӯз Идиев буд. тӯб аз майдон берун мешавад ва аз назди дарвоза он бояд ба бозӣ дароварда шавад.
ҳафтаи гузашта 12 ва 13 май мо шоҳиди рақобатҳои якуму дуюм дар силсилаи финалӣ шудем. ҳар ду бозӣ дар маҷмӯаи варзишии кумитаи андозӣ ҷумҳурии Тоҷикистон воқеъ дар шаҳри Душанбе сурат гирифт. ва хело шумораи зиёди мухлисон ҳам ташриф оварда буданд дар ҳар кадоме аз бозиҳо. тибқи маълумоти расмӣ 2000 нафари мухлисон ташриф оварданд. дар маҷмӯъ дар ду бозӣ 4000 мухлис. ва имрӯз ҳам дар маҷмӯаи варзишии Кохи Олимп тавре мо шумо дида истодем. аксари нишастгоҳҳо аз сӯи мухлисон пур карда шудааст ва маълум аст ки хело шумораи зиёди мухлисон ба тамошои ин бозӣ омадан барои дастгирии ин ду даста. нисбати Ҳуго Кардозо қоидаи бозӣ вайрон шуд. Равшан Оразмуҳаммадов дар лаҳзаи қаблӣ хато кард. Файзали Сардоров тӯбро ба пои Рустам Ҳамидов зада аз майдон берун кард. аз авт зуд тӯб ба бозӣ дароварда шуд. Файзалӣ хуб ба марказ андаке тӯбро бурд. баъдан хост зарба занад, аммо аз ин фикри худ гашт. Идрисёров тӯбро дар майдон нигоҳ дошта натавонист. вақте дар чунин синни соли хурдӣ дӯстони гиромӣ ҳамроҳи бародарон, дӯстон, хешу табор ва падару модари худ ба чунин маҷмӯъаҳои варзишӣ ба Толор ташриф меоранд, дар маҷмӯъ кӯдакони наврасони мо ҳатман дар қалби онҳо меҳру муҳаббат нисбат ба ин варзиш ё дилхоҳ варзиши дигар ки бевосита аз дохили Толор истода рафти рақобатҳоро тамошо мекунанд пайдо мешавад. ва ин бисёр хуб аст ки наврасону ҷавонон ба риштаҳои гуногуни варзиш майл пайдо мекунанд ва тарзи ҳаёти солимро интихоб мекунанд. Насратшоҳ Исмоилов дар тӯбрабоӣ фаъол буд. бозигарони Истиқлол ҳоло бозам бо кӯмаки дарвозабони худ Фирӯзбек Муродов аз ин ҳолат берун мебароянд ва партофт ба самти Шавкат Ҳалимов. тӯбрабоӣ бисёр хуб. зарбаро мебинем. чӣ гуна имконият дар ин лаҳзаҳо аз даст меравад. Насратшоҳ Исмоилов каме баландтар зарбаро иҷро кард. бори дигар метавонед бубинед. зарбаро бисёр қавӣ бо қисми пеши пой иҷро кард ва аз ин сабаб мо дидем ки баландтар рафт тӯб. Муҳаммад Шарипов хело хуб гузашт дар ҳолати қаблӣ аз бозигари ҳариф. инҷо қоидаи бозӣ вайрон мешавад. довар бошад ишора дорад ки на, танҳо баъд аз иҷозати ӯ бояд тӯб ба бозӣ дароварда шавад. ҳоло барои қоидаи вайронкунии қаблӣ албатта корти зард набуд, чунки агар аҳамият дода бошед ба ислоҳ ҳамон лаҳзаи замах кардани Муҳаммад Шарипов аллакай бозигари ҳариф ки ба замин афтида буд баъдан бархурд буд. яъне ягон ҳолати барқасдона зарбазанӣ ба ҳариф ва ё кӯшиши осебрасонӣ аз сӯи бозигари дастаи Соро Компания дида нашуд. инҷо хатои бисёр дахали бозигарони дастаи меҳмон ва бубинед ки истиқлолиҳо чӣ гуна аз ин фурсат истифода карда наметавонанд. беҳтарин шонс пайдо мешавад. Абдуқаюм Умаров зарба мезанад аз масофаи наздик. бисёр зарбаи маҳкаму қавӣ ҳам буд бо пои чап, аммо тӯб аз паҳлӯи дарвоза гузашт. тӯли чанд дақиқаи охир бо иштироки дастаи Соро Компания мо вазъияти хатарнокро надидем, аммо Истиқлол дар як дақиқаи охир ду имконият дошт ва он ҳам баъд аз иштибоҳҳо ва хатоҳое ки бозигарони Соро Компания ба он роҳ доданд. прессинги бисёр хуби бозигарони Истиқлол дар наздикии ҷаримагоҳи ҳариф дар ҳолатҳои қаблӣ дида шуд.
خب اون بازیگرانی که ما بالاتر گفتیم بنابر سبب کارتی سرخ داشتنشون در بازی امروز اشتباه کردن هم توانند از سوی کارگردانی بازی امروز برای ما نشان داده شدند. بختیار سالیف رو ما دیدیم چند از پیشتر از این پیشتر باشد برای ما رحمان علی شریپوف رو نشان داده بودند. فرصتی بسیار خوب برای دسته سورو کمپانیا، اما پسی محمد رجبوف رو هم دستش در کناری راست نتوانست قبول کند. رحمان علی شریپوف که بالاتر گفتیم. میون این دو دسته حساسیت و جالبیت رقابت ها از موسم گذشته باقی مانده بود. در خاطر بسیاری ها همان سلسله فینالی موسم گذشته نقش بسته است که بسیار عالی بود. اینجا حرکت های زیبای نکزاتو چیتارو با ربو روش بسیار زیبا و دیدنی توپ رو از بازیگری حریف گذراند. حالا ما و شما صحنه تکراری رو میبینیم. آن همینجا حرکت که داشت از روشن و از محمدوف توپ رو گذراند، اما از میدان هم توپ بیرون شد. اوت از عبدالقیوم عمرов. طبعا میبینید توپ از میدان بیرون شد. نه، باز هم توپ از میدان بیرون میبرد. تلاش‌های خوبی محمد جان شریپوف در لحظه قبلی نتیجه نداد. فیضعلی سرداروف ضربه او برطرف می شود. عکس الهجومی بازیگران استقلال رو میبینیم و فیضعلی خیلی خوب با قفا برگشته کمک کرد، اما بازیگران دسته استقلال بازم در فشار آوری فعال هستند و ببینید چگونه حالت به میان میآید. پای در هم فرصت‌های خوب برای استقلال، اما در اول باید بگوییم ضربه یکمی راست سوی دروازه سعید ترابودی به از سوی خودی هم دستش اجرا شد، اما دروازه‌بانی با تجربه توانست حالت رو برطرف کند. جای نگرانی است که او باری اول نیست، به همین ترتیب اشاره بر آن دارد که اندک آسیب گرفته است. یکی از بازیگرانی مهمترین در هیئت دسته سورو کمپانیا است دروازه‌بان. اگر آسیبی او واقعا باز جدی شود و امکان ندهد که او رقابت رو دوام دهد، برای دسته مهمان بنیاد مشکلی زیادی رو این حالت میتواند با وجود دارد. اینک باز هم دوستان گرامی رقابت دوام می‌یابد. چون بازیگران هر دسته آنهایی که مثلا در چهارگانه دومی این دو تیم قبل از آغاز رقابت قرار داشتند زود وارد میدان شده شدند، اما به نوبت یک نفر یا دو نفر از چهارگانه به میدان میبرد، یک یا دو نفر دیگر رو
ба ҳамин тартиб мутаносибан иваз мекунанд. зиёд дар ин бора нагуфта истодаем. инҷо қоида вайронкунӣ дахал буд, аммо ҳуҷум давом ёфт, он ба гол оварда расонд ва ҳисоб кушода мешавад. дӯстони гиромӣ, бозигарони дастаи Соро Компания тавонистанд дар ҳисоб ба пеш бароянд. Наказато Лукас гол мезанад, аммо Файзали Сардоров дар канор ки хело фаъол буд дар лаҳзаи қаблии тавре мо дидем, кӯмак кард то ин ҳуҷум давом ёбад. саҳнаи такрориро метавонед бубинед. Файзали инҷо пас медиҳад, Рустам Ҳамидов зидди ӯ қоидаи бозиро вайрон кард. ҳамдастаи дигари Файзалӣ рост ба Лукас Наказато ки дар канори чап холӣ буд, тӯбро равон кард ва Наказато ҳам тӯбро ба дарвоза ҷо кард. инҷо кӯмаки тиббӣ расонида мешавад ба бозигари дастаи Истиқлол. агар хато накунам Некрус Идиев ҳам дар ҳамон ҳолат андаке осеб гирифт. умедвор бошаем ки аз ин танаффуси хурде ки ба вуҷуд омад ҳамин лаҳзаҳо истифода бурда барои мову шумо боз ҳам навори такрории голро пешниҳод хоҳанд кард. тавре медонед, тавсияи асосӣ ҳам дар футбол ҳам дар футзал дар рафти ҳуҷумҳо бо вуҷуди ба чашм расидани баъзе аз қоидавайронкуниҳо ин аст ки ҳатман доварон иҷозат диҳанд барои давом додани ҳамла. дар ҳуҷуми дастаи Соро Компания ҳам мо ин чизро болотар дидем ки бо вуҷуди андаке бархурд иҷозат дода шуд барои идомаи ҳамлаи дастаи меҳмон ва онҳо тавонистанд ҳуҷуми худро ба нуқтаи ниҳоӣ расонанд. хуб, ҳолатро як бори дигар метавонед бубинед ки чӣ гуна ба вуқӯъ пайваст. Самандар Ризомов пас додааст ба Наказато ва бо ҳамин ҳисоб кушода шуд. тақрибан 2 дақиқаи дигар вақт ҳаст барои Истиқлол то ин ки дар нимаи аввал ҳисобро баробар кунад. аммо аз сӯи дигар бо қувваи зиёд ба ҳуҷум рафтан метавонад боис бар он шавад ки дастаи Соро Компания дар ҷавоб бозам дар аксил ҳуҷум комёб гардаду таносубро дар ҳисоб зиёдтар кунад. зарбаи Абдуқаюм Умаров каме хато рафт. бисёрам хуб, инҷо дарвозабонро бубинед ки чӣ гуна тӯбро ба бозӣ медарорад. Саид Туробидӣ ва мо шумо мебинем партофти бисёр дақиқи ӯ ба Самандар Ризомов боис бар он мешавад ки ӯ бо як чархиш дарҳол сӯи дарвоза зарба занад, аммо Самандар ки дарвозаро дуруст намедид зарбаро хато зад. Абдуқаюм Умаров паси ӯ Муҳаммад Шарипов ҳуҷум давом меёбад. бозам пас ба Муҳаммад Шарипов аст. на дар гузаришҳои 1-1 дар бозии имрӯза Муҳаммад чандон комёб нест. Рустам Ҳамидов дар ин лаҳза тӯбро аз майдон берун кард. Файзали Сардоров тӯбро нигоҳ медорад. паси бисёр хуб аз сӯи ӯ, аммо Самандар Ризомов тӯбро аз даст дод. Рустам Ҳамидов каме дуртар аз худ тӯбро равон кард. Фирӯзбек Муродов пештар меояд ӯ. дигар фурсати интизоршавӣ нест барои Фирӯзбек Муродов. зарбаи бисёр ҳам қавие аз сӯи Фирӯзбек Муродов, аммо ҳамзамон бо қавӣ будани худ зарба куллан хато ҳам буд. дигар сонияҳои ба шумор боқӣ мондаанд дӯстони гиромӣ то анҷоми вақт дар қисми якум. тамом.
нима якум бо ҳамин ҷанбаст шуд. ҳар ду даста албатта ҳунарнамои хуб ва бозии зебо пешниҳод карданд, аммо дастаи Соро Компания тавонист дар дақиқаи 18 бо задани голи Лукас Наказато дар ҳисоб ба пеш барояд. нимаи аввал ҷанбаст мешавад. дӯстони гиромӣ, каме танаффус мекунем ва баъдан бармегардем барои тамошои қисми дуюм. умедвор ҳастам ки ҳамроҳи мо хоҳед буд, зеро ин силсилаи рақобатҳои финалии Суперлигаи футзали Тоҷикистон аст ки доимо бисёр ҷолибу дидани сурат мегирад ва мо дар идома бо сам аҳсои Истиқлол Соро Компания ҳамин гуна бозии хубу диданиро интизорем. бо мо бошед.
دوستان گرامی و بینندگان ارجمند، ما برمیگردیم به مجمع ورزشی کخی المپی شهری دوشنبه و دوام بدیم گزارش مستقیم خود را از جریان قسم دوم سلسله بازی فینالی سوپر لیگ فوتسال تاجیکستان. یادآور میشوم که این زمان حساب در سلسله 2-0 است با فایده سورو کمپانیا و بعد از خاتمه نیمه یکم دیدار امروزه هم همان طور دیده می شود. بازیگران دسته سورو کمپانیا در رفتی بازی امروزه پیشرفت شدند. در دقیقه 18 نکزاتو گل زد و پیشرفتی دسته خود را تامین کرد. با شروع قسم دوم خیلی فاولند بازیگران دسته استقلال، پیوسته هجوم ها، ضربه های خطرناک دیده می شود. هرچی زودتر البته آنها می خواهند گل سرداده خود را جبران کنند. پرتافت توپ از سوی فیروزبک مرادов. اینجا باز یک ارسال دیگر به جریمه‌گاه بود که نتیجه نداد. یک بار دیگر باید هیئت‌های هر دسته را دوستان گرامی برای شما یادآور شوم. اینجا طور دیده می شود اکنون هیئت‌های آمیخته در هر دو دسته به میدان برآمدند. در مجموع همه بازیگرانی که با فهرست دیدار امروزه داخل شدند در هیئت هر دو این دسته ها آنها را گفته می‌گذاریم. از استقلال آغاز میکنیم چون آنها میزبان هستند. فیروزبک مرادов رقم 22 کاپیتان دسته، همزمان دروازه‌بان رقم 14 رستم حمیدов، رقم 8 عبدالقیوم عمرов، رقم 2 روشن ораз محمدов، رقم 88 محمد شریفов، رقم 13 самариддин шамсов، رقم 5 насратшоҳ исмоилов، رقم 12 некрӯз идиев، рақами 10 комрон алиев، рақами 7 шавкат алимов، рақами 99 матеус солза диас. сармураббии даста александр забирадзе аз кишвари гурҷистон. феҳристи бозигарони дастаи сӯро компания иборат аз саид туробидӣ, рақами 1 дарвозабон، рақами 99 дилшод саломов, рақами 10 идрис ёров, рақами 9 файзали сардоров, рақами 14 ҳюго кардозо, рақами 17 самандар изомов, рақами 11 фирӯз сангов, рақами 7 муҳаммад раҷабов, рақами 75 лукас наказато, рақами 5 густаво да силва. сармураббии пайрав воҳидов, мураббии ватанӣ ки ҳамзамон сармураббии тими миллии кишварам ҳаст. равшан ораз муҳаммадов дар нимаи аввал ду се вазъияти хатарнок маҳз бо иштироки ӯ ба миён омад. махсусан яке аз ҳолатҳое ки аз канор гузашту зарба зад бозигари туркман. боз ба қафо пас дода мешавад. муҳаммад шарипов акнун думаи ҳуҷумро бо иштироки рустам ҳамидов мебинем, аммо пешироҳи ӯро мегиранд. با یک ضربه دیگر از مسافه دور، اما کمی بلندتر. در نیمه یکم ضربه‌ای که بازیگران دسته استقلال زدن بسیار وقت خطا رفت و بسیار وقت ضربه ها بلند و نوانیق هم اجرا شد. شخصانی رسمی بازی امروزه رو هم دوستان گرامی گفته میگذاریم. سفرعلی محمدعلی زاده سرتوبری بازی امروزه است. کامران خیرالله زاده و شوکت نصراللویف با او کمک کرده ایستادند. باعث سونیا سنج، رشید سعید табаров در بازی امروزه کار میکند. комиссари бозӣ ориф ҷураев, нозири доварон икром маҳмадалиев. ва тавре дӯстони гиромӣ балотар ишора кардем. ҳасосият дар авҷи аъло буд. дар рафти нимаи якум аз сонияҳои аввал маълум буд ки ҳар дуи ин дастаҳо баҳри ҳадафе ки дар пеш доранд ҳатман мубориза мебаранд ва талош мекунанд. абдуқайюм умаров каме баландтар тӯбро равон кард. дарвозабон
тавонист зуд тӯбро ба дасти худ гирад. Фирӯзбек Муродов сари вақти сарфам рафт ба он нақшаҳое ки ҳариф дошт. Ба пешроҳи Файзали Сардоровро гирифтани бозигари дастаи Истиқлол инҷо аз мадди назари довар берун намуд. аз аут мехост Файзали тӯбро ба бозидар дад, аммо ӯ монеа эҷод кард. Довар ҳам албатта ҳолатро дуруст дида истодааст, зеро Фирӯзбек Муродов пеш баромада буд ва Файзали ҳам зуд мехост аз аут тӯбро ба бозидар оварда боз ягон ҳуҷуми дигареро ба роҳ монад. Муҳаммад Шарипов на он қадар зарбаи қавӣ аз сӯи ӯ. дар қисми якум ҳунарнамоии дарвозабони дастаи Соро компания аз он ҷиҳат ки бисёре аз зарбаҳои хатарнокро бартараф кард, қобили таваҷҷӯҳ буд. дар навбати худ Фирӯзбек Муродов ҳам чанде аз зарбаҳоро баргардонд, аммо дар дақиқаи 18 тавре гуфтем ӯ дигар кӯмак карда натавонист. дар сурати мусовӣ хотима ёфтани бозӣ дар маҷмӯъ агар бигирем, рафти рақобатро дар қисмҳои якуму дуюм, яъне ҳисоби ниҳоиро дар назар дорем дӯстони гиромӣ, пас мо шуморо ду қисми изофӣ интизор аст. Идрисиёров паси ӯ инҷо тӯб то ба Файзалӣ наомад. идомаи ҳуҷуми бозигарони дастаи Истиқлол, аммо фурсати беҳтаринро бозам барои онҳо. дарвозабони ҳариф аз байн бурд. ҳуҷум бошад, дар ин лаҳзаҳо манъ карда шуд. аз қабл буд ки аллакай мо садои ҳуштаки доварро шунидем. ва ҳоло довар ҳам ба бозигарони дастаи Соро компания мефаҳмонад ки ӯ хело барвақт садои ҳуштаки худро баланд кард. ва агар дида бошед баъд аз баланд шудани садои ҳуштаки ӯ на Насратшоҳ Исмоилов ва на дарвозабон Фирӯзбек Муродов дигар ҳаракат надоштанд. хуб, кӯмак расонида шуд ба бозигари осеб гирифтаи Истиқлол. ва ба хотири риояи ферплей бозигарони дастаи Истиқлол ҳам тӯбро ба ҳариф бармегардонанд. инҷо Муҳаммад Раҷабов, гузариши бисёр хуби ӯ ва баъдан зарба ҳам зад, аммо Фирӯзбек Муродов тавонист ҳамон зарбаро бартараф кунад. тӯбро бо ин навбати бозигарони дастаи Соро компанияро мебинем. Самандар Низомов фаъол буд, аммо баъдан ба ҳар ҳол имкони зарбазанӣ ба ӯ гузошта нашуд. ин партов турост ба дасти дарвозабон Муҳаммад Шарипов. бо пои чап зарбаи задаи ӯ натиҷа надод. пешроҳи ӯро маҳкам карда буд Дилшод Саломов. ва акнун тӯба аз майдон берун шуда истодааст. дар нимаи аввал дӯстони гиромӣ қоидавайронкуниҳо зиёд буд, аз ҷумла ду корти зарб ба бозигарони Соро компания, як корти зарб ба бозигарони Истиқлол нишон дода шуд. ва дар лаҳзаи қаблӣ мо боз як қоидавайронкунии дигарро дидем. масалан ҳассосият ва дараҷаи баланди бозии мазкур дар баъзе аз ҳолатҳо бозигаронро водор мекунад ки ба қоидавайронкуниҳо даст зананд. махсусан ҳолатҳое ҳаст ки ини он бозигари ҳариф метавонад бо гузариши худ
хафу хатари зиёдеро ба миён орад ва он ки як ҳолати воқеан хуби голзанӣ ба миён ояд. ин чизро албатта ин бозигарон хеле хуб дарк мекунанду қабл аз муҳлат чора меандешанд. Самандар Изомов зарбаи задаи Абдуқаим Умаровро баргардонд. خب اگر رفتو در زمان اضافی هم قولی معین نشد، یعنی در دو قسمی عبارت از 5 دقیقه، بعدا ما رو سلسله ضربه پنالتی انتظار از خلاص در هر کدام از این بازی ها حتما باید قولی معین شود. هم استقلال و هم سورو در مرحله چهارمیانه حریفان خود را با حسابی کلان شکست دادند، اما در دور نیمه‌نهایی رقیبان با این دو دسته مقابلت جدی نشان دادند. از جمله دسته امانت بانک ضد استقلال خیلی هنرنمایی خوب کرد و در نوبت خود دسته سپر هم به قدری توان مبارزه برد مقابل سورو کمپانیا. اما مثل سال گذشته بازم با سلسله رقابت‌های فینالی محض استقلال و سورو کمپانیا راه یافتند که این زمان دو دسته قوی ترین در فوتبال تاجیکستان محسوب می‌شوند. ضربه بسیار خوب است، اما به واسطه توپ با بازیگر دیگری دسته استقلال رسید از میدان بیرون شد. ماتئوس سولزا دیاس با ضربه عبدالقیوم عمرов خلال رساند. شانسی نوبتی بسیار عالی و چگونه در این حالت دوستان گرامی مشاهده گل میشویم. مهارت والای انفرادی لگیونری دسته سورو کمپانیا باعث بران میشود که هوگو کاردوزو با دروازه حریف گل زند. بسیار عالی بود اینجا حرکت های او و مخصوصا با همان نقطه که ضربه زد این بازیگر. توجه کنید، فیضلی سردورف هم عالی حرکت میکند و پاس میدهد. با یک پاسی دادهش امکانیت بهترین رو برای هوگو کاردوزو به میان آورد و این بازیگر توپ رو به دروازه جا کرد. 0-2. دسته سورو کمپانیا باز یک امکانیت دیگر میتواند پیدا کند. ضربه بسیار عالی، اما این دفعه اکنون فیروز بک مرادف هم بهترین هنری خود را نشان میدهد. در خط دروازه البته فیروز یکی از بهترین ها است. این چیز رو ما در مثال هنرنمایی بسیار عالی و در چمپیونات آسیا و دیگر مسابقه ها هم در تیم ملی کشور دیده بودیم. و در لحظه قبلی یکی از سیوهای مهمترین از سوی او از گل سیومی احتمالی دستش را نجات داد. و ببینید با قوه زیاد به هجوم رفتن استقلال با چی آورده رسونید. در عکس الهجوم سورو کمپانیا نزدیک بود که باز هم حریف را جزا دهد. هوگو آلوز کاردوزو در رفتی سلسله رقابت‌های فینالی اینک گل دوم خود را میزند. او قبلا در بازی دوم یک گل به نامش ثبت کرده بود.
به‌واسطه ما همین سلسله رقابت‌های فینالی رو اگر به اعتبار بگیریم، عبدالقیوم عمرов با 3 گل پیشرفت است. اینجا فرصتی نوبتی و باز هم دروازه‌بان برمیگرداند. ضربه نوبتی رو اکنون دیفوگر برطرف کرد. چی حالت به میان آمده ایستاده است پای در هم با اشتراک بازیگران سورو کمپانیا در نزد دروازه حریف. و اینجا یوگو کاردوزو اندکی رفتی هجومی نوبتی رو به واسطه خودش باز داشت. ادریس یوروف باشد توپ رو از دست داد. قاعده بازی اینجا از سوی او ویران می شود. سه ضربه بسیار خطرناک و پای در همه که بازیگران دسته سورو کمپانیا در لحظه قبلی داشتن، حالا شاید برای ما صحنه تکراری آن رو پیشنهاد کنند. اینجا تایم اوت گرفته می شود دوستان گرامی. خب در همین سلسله رقابت‌های فینالی عبدالقیوم عمرov 3 گل دارد. ادریس یوروف 2 گل و همچنین فیضعلی سردارов هم 2 گل. به واسطه گویم همین سلسله رقابت‌های فینالی رو اگر ما به اعتبار بگیریم. گل زده ناکازاتو رو برای ما نشان میدهند که در دقیقه 18 قسمی یکمی بازی امروزه بود و بعدا گلی که هیوگو کاردوزو به هدف رساند. خولگی زیاد از سوی بازیگران استقلال گذاشته شد و از این به توجهی بازیگران حریف سورو کمپانیا به طور عالی استفاده برد. فیضعلی سردارов ادامه حرکت‌های او، اما بعداً توپ رو از دست داد و قاعده بازی رو ویران کرد فیضعلی. اما گزارشی بسیار خوب داشت این مراتب هم بازیگری مذکور. فیروزبک مرادوف از جای خود برمیخیزد. آسیب اونقدر جدی نیست و باز البته رقابت دوام می‌یابد. ضربه بسیار خوب و خطرناک از سوی فیروزبک مرادوف، اما دروازه‌بان سعید تورابی توانست همان ضربه را برطرف کند. جای یادآوری است که دوستان گرامی دسته سورو کمپانیا قوی ترین دسته فوتزالی کشورمان بود در طول سالیان زیاد و همزمان دسته است که از همه زیاد جایزه ها در دوره مسابقه داخلی تاجیکستان به دست آورده است. از جمله آنها 4 بار قهرمان تاجیکستان شدند. اینجا وضعیت خطرناکی نوبتی همچنین 3 دفعه برنده جام تاجیکستان و 3 دفعه دیگر برنده سوپر جام تاجیکستان هم بازیگران این تیم. اینجا فرصتی بسیار هم خوب، اما ضربه اجرا شده رو ببینید که چگونه برمیگردد. بعد از اون که حساب 2-0 شد، باز هم بیشتر با باوری بازیگران دسته سورو کمپانیا هنرنمایی کرده ایستادند و یکم آزاد هم هستند آنها در قیاس با بازیگران استقلال. باری وزنین مسئولیت
он гӯем ҳисобе ки ҳоло ҳаст таъсири худро ба бозигарони дастаи Истиқлол расонида истодааст. ин чизро ҳам бояд мо фаромӯш накунем. барои баргашти ин тим ба рақобат як гол албатта инҷо хеле зарурӣ ва муҳимам ҳаст. абдуқаим умаров хеле асабӣ аст. албатта имрӯз кори ӯ ҳамдастаҳояш ва дар маҷмӯъ дастаи Истиқлол чандон хуб барор нагирифта истодааст. вале дар футзал дӯстони гиромӣ бояд бигӯем ки то ба охир талош кардан лозим аст, то ба охир мубориза бурдан дар кор аст, чунки дар ҳар як сония метавонад ҳолатҳое ба миён ояд ки рафти бозиро дигаргун кунад. инҷо баъд аз зарбаи Файзали Сардоров тавре мебинед туп ба Муҳаммад Шарипов расида аз майдон берун шуд. аммо Муҳаммад андаке осеб гирифт, ҷиддӣ нест, ӯ бозиро давом медиҳад. Фирӯзбек Муродов худаш пештар меравад. ҳамин гуна пайвастшавиҳои ӯ кӯмак мекунад барои роҳандозии ҳамлаҳои хуб ва фурсати бисёр хуб барои Рустам Ҳамидов, аммо пешрои ин зарба гирифта шуд. баъдан боз ҳам талошҳо ва Насратшоҳ Исмоилов комёб нашуд. аксулҳуҷумро мебинем ё на? Наказато саросема нест, тӯбро нигоҳ медорад ва инҷо акнун пешрои ҳамлаи навбатии дастаи Соро Компания гирифта шуд. хеле хуб дар тӯбрабои фаул ҳастанд бозигарони дастаи Соро Компания ва фурсати навбатӣ барои онҳо боз ҳам пайдо намешавад. баъдан Дилшод Саломовро дидем ки чӣ гуна қоидаи бозиро вайрон кард. Некрузидиев паси ӯ Насратшоҳ Исмоилов пас медиҳад ба Муҳаммад Шарипов, аммо тӯб аз майдон берун мебарад. ва ин лаҳзаҳо акнун ишора ба он аст ки Файзали Сардоров осеб гирифтааст. ҷои ёдоварист ки дӯстони гиромӣ бори аввал қаҳрамони Тоҷикистон дар соли 2017 дар мусобиқаи Лигаи Чемпионҳои бошгоҳии Осиё иштирок кард. баъд аз он боз иштироки дастаҳои мо дар солҳои дигар ҳам дида шуд. зарбаи задаи Муҳаммад Шарипов хело хатарнок буд, аммо тавре дидем бартараф гардид. аз ҷумла дастаи Соро Компания дар соли 2019 дар мусобиқаи мазкур иштирок карда буд. як сол дастаи Сипари шаҳри Хуҷанд ва ҳамчунин як соли дигар дастаи DC Инвести Душанбе дар мусобиқа иштирок карданд. баъд аз соли 2019 дигар мусобиқа баргузор нашуд. дар солҳои аввал бинавасаби бемории дунёгири ковид, аммо дар солҳои 2023-24 бевосита худи мусобиқа доир нагардид. аз эҳтимол дур нест ки дар соли 2025 рақобатҳо аз сар гирифта мешавад. аз ин рӯ дар силсилаи финалии имсола пирӯзии Истиқлол ё Соро Компания дар ниҳояти кор маънои онро хоҳад дошт ки яке аз ин дастаҳо ба мусобиқаи мазкур роҳ пайдо мекунад ва шарафи футзали кишварро дар чунин сатҳи баланд намояндагӣ хоҳад кард. қоидаи бозиро Фирӯзбек Муродов вайрон кардааст. як бори дигар метавонед бубинед қобили Муҳаммад Раҷабов. фирӯз баҳсу нозира мекунад, аммо ин ҳам аз суханҳои ӯ инҷо тавре мо мебинем
ба довар ҳеҷ таъсире надорад. ӯ аллакай қарори худро баровард ва қоида вайронкуниро ҳам ба эътибор гирифт. ба Файзалӣ ҳам кӯмаки тиббӣ расонидан. ӯ низ тайёр аст барои баргаштан ба майдон баъд аз чанд лаҳзаи дигар. боз барои кӯмак ба дастаи худ. зарбаи бисёр хатарноки Файзали Сардоров, аммо дарвозабон бармегардонад. Ҳюго Кардозо хело ба таври олӣ мубориза мебарад ва бубинед бо баданаш чӣ гуна тӯбро маҳкам мекунад. Муҳаммад Шарипов зидди ӯ дар ҳамон лаҳза маҷбур шуд ки қоидаи бозиро вайрон кунад. аз ин вазъияти стандарти зарбаи рост иҷро шуда натиҷа надод. тавре болотар гуфтем, на ҳама вақт зарбаҳои мустақим самарабахш ҳастанд аз вазъиятҳои стандартӣ дар футзал. тавсси таркиббороиҳо бештар аз чунин имкониятҳо агар истифода шавад, боз мумкин аст фурсатҳо ба миён ояд. аммо ҳисобе ки ҳоло ҳаст, албатта то ҷое имкон медиҳад ва иҷозат ҳам медиҳад ба бозигарони дастаи Соро Компания ки бевосита бахти худро ҷӯё шаванду аз чунин вазъиятҳои стандартӣ мустақиман тӯбро сӯи дарвоза равон кунанд. Муҳаммад Шарипов на инҷо бо афтид, аммо бидуни қоида вайронкунӣ аз сӯи ҳариф. як бори дигар метавонед бубинед. ҳамин лаҳзае ки Идрисиёров то ба охир паҳлӯ бо паҳлӯ бо ӯ медавид ва ҳаракат мекард, имкон надиҳад ба Муҳаммад ҷиҳати давом додани ҳамла. партофти бисёр хуб ва зарба ҳам сӯи дарвоза дида шуд, аммо дарвозабон зарбаи задаи ҳюго Алвесро бартараф кард. хело хуб ба бозиҳо ҳамроҳ шуд дар ҳайати дастаи Соро Компания ҳамин легионер. нақиёс бо ду ҳамдастаи дигараш албатта ӯ зиёдтар дар майдон бозӣ мекунад ва ҳам фаъолтар ҳам ҳаст. Фирӯзбек Муродов, паси ӯ ҳуҷум давом дорад. Рустам Ҳамидов, Фирӯзбек Муродов, пас ба канори рост, инҷо зарбаро мебинем ва гол. дӯстони гиромӣ, инак ҳисоб иваз мешавад ва ҷолибияту ҷаззобияте дар тӯли дақиқаҳои баъдӣ мову шуморо интизор аст. Насратшоҳ Исмоилов ҳисобро 1-2 кард. инҷо каме бетаваҷҷӯҳӣ бозигарони дастаи Соро Компанияро акнун бояд бигӯем. махсусан дар ҳолате ки аз канор бубинед тӯб ба
самти ҷаримагоҳ ирсол шуда истодааст. касе нест ки халал расонад ва касе нест ки пешироҳи Насратшоҳ Исмоиловро бигирад. ва албатта нақши Фирӯзбек Муродов ҳам дар роҳандозии ҳамлаи қаблӣ хело ва хело муҳим ва назаррас буд ки Масъуд дар марказ истода ба қафо барнагашт ва боз ҳам дар густариш бахшидани ҳамлаи ҳамтимони худ иштирок кард. имрӯз дар ин маҷмӯаи варзишии Кохи Олим тавре гуфтем мухлисони зиёд ҷамъ омаданд ва хело фаъолам ҳастанд бо шӯру шавқи бисёр хос барои худ. гурӯҳи мухлисони ашаддӣ ҳам Сорокампания ва ҳам Истиқлол дастаҳои худро пуштибонӣ ва тарафдорӣ карда истоданд. дар баробари он ки ҳисоб 1-2 шуд, дарҳол тайм-аут гирифта шуд. дӯстони гиромӣ, акнун дастаҳо баргаштанд. аут ба фоидаи дастаи Истиқлол аст. Фирӯзбек Муродов, Рустам Ҳамидов, Насратшоҳ Исмоилов, бозам Рустам. Наказато тӯбро аз майдон берун кард. ба ҳамин минвол акнун Истиқлолам албатта пештар меояд ва тавре мо дида истодаем дар ин гуна лаҳзаҳо ҳамдигар фаҳмии бозигарони дастаи Истиқлол муҳим аст ки чӣ гуна ба қафо баргашта ба якдигар кӯмак мекунанд. Дарвоза холӣ аст, вазъияти хатарнок, зарбаро мебинем ва гол! Чӣ голи зебое ӯ, бисёр ҳам дидание буд аз сӯи Файзали Сардоров ва ӯ дигар бора тафовутро ба 2 гол мерасонад. зарбаи маҳкаму қавитарин аз сӯи Файзали Сардоров ва ҳисоб 1-3 мешавад. як бори дигар метавонед бубинед холӣ мондани дарвоза албатта ба чӣ оварда мерасонад. дар ин гуна мавридҳо гуфтем ки ҳамдигарфаҳмии бозигарони Истиқлол лозим аст. вақте дар ҳамин гуна ҳолатҳо бо қувваи зиёд ба ҳуҷум мегузаранду дарвозабон ҳам ба онҳо кӯмак карда истода, зимни баргашт ба қафо бояд бо диққат бошанд, эҳтиёткор бошанд ва махсусан дарвозабонро ҳам лозим буд ки сари вақт ба қафо баргардад. Фирӯзбек Муродов дертар ва хело оҳиста ба қафо қадам мемонд. ҳамдастааш буд албатта аз паси ӯ, аммо коре ки бозигари майдонӣ метавонад кунад, дарвозабон албатта беҳтару хубтар анҷом дода метавонад ва дар ин гуна мавридҳо низ бояд зуду сари вақти ба қафо баргардад Фирӯзбек Муродов. зеро як зарбаи қавиву маҳкам аз дур метавонад боз ҳам боиси он шавад ки ҳисоб бузургтар гардад ва фурсати навбатӣ барои бозигарони дастаи Сорокампания ва инҷо акнун бубинед ки чӣ гуна як илоҷ карда пои худро дароз карду ба тӯб расид Фирӯзбек Муродов. вагарна Файзалӣ ҳоло дубли худро метавонист ба қайд гирад. дар воқеъ дар лаҳзаи гол Файзали Сардоров бениҳоят олӣ тӯбро ба гӯшаи болоии канори рости дарвозаи Истиқлол равон кард. Файзали Сардоров дар ҷараёни силсилаи бозиҳои финалӣ дар рақобати дуюм беҳтарин бозигар эътироф шуд ки канам гуфтем арзанда буд. дар бозии якум бошад дарвозабон Саид Туробӣ беҳтарин бозигар эътироф гардид. хело ҳунарнамоии хуб дошт, илова бар ин гол ҳам зад. дарвозабони дастаи Сорокампания дар бозии якуми финалии мавсими 2024-25.
خب اکنون به دروازه‌بان رو از میدان گرفت الکساندر زابیرادزه و بازیگر پنجم با میدان برآمد. واقعا هم همین طور است یا نه؟ بله، ما طور می‌بینیم نصرتشاه اسماعیلوف با باور کردن پیراهنی دروازه‌بان اینجا در میدان حرکت کرده ایستاده است. برای آن رو زیاد میکند چون این طرز بازی، اما فیروزبک مرادوف که ضربه قوی دارد و خیلی با پای البته خوب بازی میکند. بعضا وقت نقش پیوسته بازیگر پنجم رو هم اجرا کرده میتوانند در این گونه موردها، ولی حالت‌های استثنایی هم هستند. اینجا بازیگران دسته سورو کمپانیا دوره میبینیم چندان سر و سیموار توپ رو با بازی نمی‌دارند. فیضعلی خیلی خوب تلاش کرد اما پیشروی این هجوم رو نکروزیدیف گرفت از دور. باز یک ضربه دیگری فیضعلی، اما رستم حمیدوف پیشروی این ضربه رو میگیرد. فیضعلی در حالت بهترینی ورزشی خود باز هم قرار دارد. نکروزیدیف پس به کنار چپ، اینجا امکانیت هست. محمد شریپوف نتوانست دروازه‌بان حریف رو در غفلت گذارد. سعید توروبی پیشی همون ضربه رو گرفت و ضربه نوبتی رو نصرتشاه اسماعیلوف برمیگرداند. وقتی بازیگر پنجم به جای دروازه‌بان با میدان میبراید، دوستان گرامی مهم است که او حتما در مرکز باشد، زیرا حالت‌های مانند به این لحظه که توپ از میدان بیرون شده زود میآید به نزد دروازه‌بان خود و دروازه‌بان باز برمیگردد و گویم خط دروازه رو محکم می‌کند. کارت زرد با بازیگر دسته استقلال برای خود ویرانگری که داشت با نکروزیدیف او خلال رساند و بازیگری حریف برای با بازی در آوردن توپ. و اینجا ما شما طور می‌بینیم دوستان گرامی حساب 1-4 می‌شود و این اکنون حسابی است که دیگر جبران کردن گل‌های سرداده به نهایت مشکل می‌شود با استقلال. وقت هم به این دوستان گرامی طور ما شما می‌بینیم خیلی کم بود. ادریس یاروف با طوری بسیار خاص برای خود از این گل استقبال می‌گیرد. اویستاک طور ما شما می‌بینیم از بالای سری دروازه‌بان توپ رو گذراند. ادریس و توپ رفت و به دروازه وارد شد. با وجود تلاش‌های عبدالقیوم عمرов امکانیت پیدا نشد. دیگر چیزی برای از دست دادن ندارد استقلال. در بازی چهارم امکانیت برایشان شاید پیدا هم نمیشد. اصلا بازی چهارم هم ممکن گویم با وجود نباید. من امسال اگر ما در سه رقابت جمع‌بندی سلسله فینالی رو ببینیم وقت به نهایت کم است. از سوی دیگر جبران کردن 3 گل مشکل است. میشود در فوتبال البته بعضا وقت در 1 دقیقه 2-3 گل هم این رو نیز باید بگویم، اما حالتی که حالا هست در بازی امروزه و هنرنمایی که بازیگران استقلال دارند دولت برای میکند که مشکل میشود با دسته استقلال. حریف الکی برای تجلیل از قهرمانی نوبتی خود آمادگی دیده ایستاده است. بعد از 2 سال عنوان قهرمانی را باز به خود برمیگرداند دسته سورو کمپانیا. مسیر گذشته آنها کامیاب نشدند. و اکنون عنوان قهرمانی بعد دسته سورو کمپانیا برمیگردد به تیمی که دسته سرجایزه ترین در رشته فوتبال در کشورمون است. استقلال البته تلاش‌های خاصه کرد. اینجا باز یک فرصتی دیگر برای آنها. ضربه زده عبدالقیوم عمرов باز هم برطرف می شود و یک ضربه دیگر از سوی فیضعلی سردارov در این لحظه ها کمی بلندتر.
файзалӣ имрӯз дар қатори ҳюго алвес аз ҷумлаи бозигарони беҳтарин дар рафти дидор буд. албатта дарвозабон саид туроби низ хело фаъол буд, аммо ин ду нафар бештар дар маркази таваҷҷӯҳ қарор гирифтанд. боз як имконияти дигар барои Истиқлол. онҳо ҳарчи зудтар мехоҳанд таносубро дар ҳисоб коҳиш диҳанд, аммо барояшон муяссар намешавад. ва тамом дӯстони гиромӣ, садои ниҳоии уштаки довар баланд шуд дар силсилаи финалии Суперлигаи футзали Тоҷикистон дар мавсими 2024-25. Соро компания дар се бозӣ муқобили Истиқлол комёб шуд дар се бозии аввал ва тавонист унвони қаҳрамониро ба худ баргардонад. барои тамоми тарафдорон ва мухлисону пайравони ин бошгоҳ ин пирӯзӣ, ин комёбиро табрик мегӯем. ба Истиқлол албатта дар мавсимҳои баъдӣ боз ҳам бурду зафар ва комёбиҳои нав ба нав таманно дорем. чанд лаҳзаи дигар дӯстони гиромӣ умедвор мешавам ҳамроҳи мо хоҳед буд, зеро баъд аз хотимаи ин бозӣ мо шуморо маросими тақдими ҷоизаҳо интизор аст. мавсими 2024-25 дар Суперлигаи футзали Тоҷикистон ҷамъбаст мешавад ва дастаҳо бо ҷоизаҳо қадрдонӣ мешаванд. тавре гуфтем баъзе аз мушкилиҳои кадрӣ, баъзе аз чизҳои дигаре буданд ки имсол ба фарқ аз мавсими гузашта имкон надоданд ба Истиқлол то дар Суперлигаи Тоҷикистон комёб шавад. дастаи Александр Забирадзе албатта мавсимро хуб шурӯъ кард, вале баъдан дар миёнаи мавсим андаке уфт ва пасравӣ дар бозии ин тим дида шуд. ба ҳар ҳол онҳо то финал расиданд, аммо дар баробари рақиби бисёр ашаддӣ ва ҷиддии худ Соро компания дучори нокомӣ шуданд. силсилаи умумии бозиҳо дар финал 3-0 ба фоидаи Соро компания буд. аз ҷумла онҳо дар бозии якум 3-2, дар бозии дуюм 5-2 ва инак дар бозии сеюм 4-1 комёб шуданд. фишурдаи лаҳзаҳои беҳтарин омода аст, барои мо пешниҳод мекунанд биёед онро бубинем, баъдан боз гузоришро давом медиҳем.
қаблан 4 бор тавониста буд ки ғолиби мусобиқа шавад ва инак дастаи Соро компания тавре мо шумо мебинем боз ҷоизаи қаҳрамониро ба худ бармегардонад ва ин панҷумин ҷоми қаҳрамонӣ барои дастаи мазкур аст ки қаблан солҳои 2018 2019 2021 ва 2022 барандаи он шуда буд. ҳарифи бисёр ҷиддиву сарсахт дошт дар силсилаи финалии имсола дастаи Пайрав Воҳидов, зеро агар аз як тараф Истиқлол тавониста буд ки қаблан қаҳрамониро аз Соро компания бигирад дар соли 2023, баъдан дар соли 2024 дар суперлигаи дар суперҷоми Тоҷикистон ҳам маз Истиқлол дар баробари дастаи Соро компания комёб шуд бо ҳисоби 4-3 моҳи октябри соли гузашта. як рақобати бисёр тезу тунд ва ҷолибро дида будем ки ба фоидаи Истиқлол хотима ёфт. аммо Соро компания таслим нашуд, мубориза бурд ва дар мавсими кунунӣ ниҳоятан тавонист тоҷои интиқоми худро аз Истиқлол бигирад. ҳам дар рафти чемпионат як дафъа онҳо тавонистанд ҳарифро шикастанд ва ҳам дар силсилаи рақобатҳои финалӣ дар ҳар се бозӣ онҳо беҳтар кунанд. инак меҳмононам дӯстони гиромӣ ҳозир шуданд дар маросими тақдими ҷоизаҳо. Дилшод Ҷуразода дар гузашта ноиби президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон ки дар қатори шахсони дигари масъул аз Федератсияи футболи Тоҷикистон барои рушди футболу футзал дар кишварамон саҳми назаррасонанда доштанд. дар мавсими тақдими ҷоизаҳо имрӯз иштирок мекунанд бевосита ба бозигарони дастаи Истиқлол ки мавсими кунуниро дар ҷои дуюм ҷамъбаст мекунанд. ин медалу ҷоизаҳо тақдим карда мешавад. албатта натиҷа дар маҷмӯъ бад нест барои Истиқлол, чунки дар мавсими кунунӣ мо дидем дастаи Амонатбонк аз шаҳри Душанбе хело фаъол буд, дастаи Сипар аз нав эҳё шуд, онҳо низ талошҳои худро доштанд, вале Истиқлол то финал расид. дар дидори ниҳоӣ бошад онҳо дучори нокумӣ ҳарчанд шуда бошанд, аммо дар пеш бозам давраҳои хуб ва ҷоизаҳои нав ба нав Истиқлолро интизор аст. маблағи ҷоизавӣ дар ҳаҷми 30,000 сомонӣ ба онҳо тақдим карда мешавад. ба инак дӯстони гиромӣ, фурсати он расидааст ки қаҳрамони мавсими кунунӣ даъват карда шавад дар маросими ҷоизасупории имрӯза. ҳамчунин мо ноиби президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Алишер Уруновро ҳам дида истодаем дар баробари директори Лигаи футзали Тоҷикистон Бахтиёр Меликов албатта, ва дар тақдими ҷоизаҳо ҳоло ҷоизаҳоро ба бозигарони дастаи Соро компания аз онҳо тақдим мекунанд. бисёр мавсими тӯлонӣ ва бобарореро дастаи Соро компания пушти сар кард. махсусан ҷои ёдоварист ки ин даста дар марҳилаи умумии мусобиқа ҳам беҳтар буд аз дигарон ва тавонист он ҷо ҳам якум шавад. баъдан онҳо рақобатҳои даври плей-оффро ҳам бо сарбаландӣ сипарӣ карданд ва финал баромаданд ва дар финал муқобили ҳарифи қавитарини худ дар солҳои охир комёб шуданд. дар ҳар се бозӣ дастаи Соро компания хело рақобати арзанда нишон дод. ҳариф ҳам албатта муқобилият кард, аммо Соро компания бо нишон додани иродаи қавӣ ва иштиёқу завқи зиёди худ барои комёбӣ комёб шуд. пеш аз ҳама ба хотир меояд ҳамон бозии якум ки вақте онҳо қафо мемонданд дар ҳисоб тавонистанд баробар кунанд ҳисобро, баъдан пешсаф шуданд ва дар дақиқаи 39 голи ғалабаовар аз сӯи Дилшод Саломов зада шуд. баъдан дар бозии дуюм ҳолате буд ки дастаи Истиқлол пешсаф буд то дақиқаи 39 40 бозӣ ва Файзали Сардоров дар дақиқаи 40 ҳисобро баробар кард.
و در زمان اضافی بعداً باز سمندر ریزوموف و فیضلی سردارов و هیوگو الویس کاردوزو گل زدند و کامیاب شدند و امروز هم 4 بر 1 غلبه کردند. لحظه بسیار حساس و مهم این بود که وقتی حساب 2 بر 1 شد به فایده استقلال باز معذرت به فایده سورو کمپانیا حساب 2 بر 0 بود و استقلال یک گل جوابی زد. چون به نظر رسید که اکنون استقلال با بازی برگشتنش ممکن اونها کمی سر و سیموار به هجوم گذاشتند. در نتیجه خولگی به میان آمد و فیضلی سردارов حساب را 3 بر 1 کرد و ما شما طور دیدیم همان گل جریان بازی را دیگر گم کرد و دیگر امکان داد که استقلال با بازی برگردد. سورو کمپانیا پیروز می شود، کامیاب می گردد و عنوان قهرمانی را به دست می آورد. برای دسته غالب مبلغ جایزوی در حجم 50,000 سومونی هم تقدیم کرده می شود. دوستان گرامی که طور ما شما می بینیم دسته سورو کمپانیا البته بسیار ارزنده نمایی کرد و در نهایت کار هم این مبلغ جایزوی را به دست می آورد. ولی مهمتر از آن البته به واسطه خودی جام قهرمانی را به دست آوردن آنها قابل توجه است. دسته خیلی با طور شایسته و ارزنده نمایی دارد. کسبیتی بلندی بازیگران، مدیریت درست و عاقلانه باعث چنین نتیجه خوب از سوی تیم مذکور شده است. باشد که در موسم‌های بعدی باز هم رقابت‌ها بیشتر شود و ما چنین هنرنمای عالی دسته فوتزالی کشور را ببینیم که بعداً باز در مسابقه‌های بین‌المللی نیز آنها ارزنده هنرنمایی کنند و شرف تیم ملی کشور را هم بازیگرانی که جلب میشوند و طور شایسته معرفی کنند. پیروزی مبارک، جایزه تبریک باشد و تمام بازیگران، استاد مربیان، رهبریت دسته سورو کمپانیا و مخلصان و طرفداران این باشگاه آوازه‌داری فوتزالی کشور. آنها ارزنده بودند، آنها به طور شایسته جام قهرمانی رسایی میشوند و با 5 قهرمانی تاجیکستان میشوند. برگرداندن به خود جام قهرمانی را بازیگران سورو کمپانیا. دوستان گرامی، چند لحظه دیگر شما امکان دارد جریانی خرسندی و شادی و نشاطی بازیگران سورو کمپانیا را ببینید. بسیار سپاس میگویم که طول این مدت همراه ما بودید. گروه ایجادی و تکنیکی شبکه تلویزیونی ورزش از مجموعه ورزشی کافی المپی شهر دوشنبه گزارش مذکور را آماده کردند با راهبری کارگردان فیروز بختی بک. در نزد میکروفون بود چوره پرویز محمد امین. تا دورهای دیگر صحتمند و کامیاب و دوستداری فوتزال باشید. بگذار دسته شما میگویند جایزه ها و موفقیت ها را به دست آورد. خیر بینندگان.